салому алайкум дӯстони азиз. имрӯз 13 марти соли 2025 мана мо ҳамин мошини муҳсинҷонкатӣ сафари ноҳияи айнӣ дорем. инҷа ағбаи шаҳристон. ҳоле бинед кӯҳҳо ба барф. мана наврӯз наздик шудааст. иди наврӯз нав бо чечакҳо баъзе гиёҳҳо шаҳристон. мана манзараҳои зебо, дарахтҳои бинед ҳамаша. мана устоҷон ба сухан дода мешавад. гузарон хоҳӣ нахоҳӣ гузарад, магзор варо ба дилсиёҳӣ гузарад. дар подшоҳон бо ҳар нафасат ба подшоҳӣ гузарад. ҳар як нафаси мо ғанимат аст. мо дар ин омадем бояд ки ахуд як нақши нағз монем обод кунем, як ҷо пешравӣ шавад, сулҳу амонӣ шавад, дӯстӣ байни халқҳо мустаҳкам шавад. мана роҳҳо обод шавад. тоҷикистон ба пеш. саломат бош.